Ассалому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадем ба канали моин, канали Қодиров Саид Бурҳон. Бардаро боз ҳам гоҳи фурӯшӣ. Ҳамин гоҳе ки паслият имо сиёҳ парфтадем, бардаро вай савдо шид. Айбан я рӯз, ду рӯз қариб видео напарфтем. Бисёри занг задем, не Қодиров гоҳ парто, гоҳ парто. Гоҳ наба дӯстон, инами гоҳ нав ҳози зоидага, инами ҳози зоида ина. Бардаро дидесен? Ой, мақсад тара ина танаша десен, гусолаки бақа новша десен бардаро. Гусола бақача. Нав ҳози зоидай. Хай сабаби ки бисёр занг задасем мақсад канал холӣ намона гуфта ина мира парфтесем шумо ина марҳамат занг зада харидорӣ кинен. Гоҳ бениҳоят гоҳи хубай. Пешай ҳамин видеое ки ками сиёҳи парфтадем ята буд ки ранги ҳамои бардаро. Анам айнан ранги ҳамои нигоҳ гӯшошам сафед ранги ҳамон бардаро. Ин оз як дандоноша нишон метан, я ҷуштанша я мекашан. На гусолакаш бақача бардаро. Я дандон шуи коятат прамой. Ана дӯстон дидесен тамошо кунед ина дандоноша бинен дуюм гусолаш фикрои шумо уйкахшру кан. Бардаро бақуввата имол ана. Дандонош дуюм гусола. Бардаро ина дандоноша ден дуюм гусола гоҳ нав зоидагай дӯстон. Ай сабаби бисёр занг заден гоҳ нимтанай бардаро нимай мақсад ҳо ира мо я ҳафта ду ҳафта мисол ман кунем хшру мисол ча гоҳ ча сар мета гоҳ хшру мето бо бақувват бузбала мето ина бардаро чизе ҳаста ина мо шумо да парфтесем ҳози нишон додестем. Нав зоидага. Ҳо я мекаша шумо бибинед тамошо кунед агар чиа сайрамо ҳуй бикашиш. Ина бақачаро десем бардаро. Ана дӯстон тамошо кунед иҷа ду сар гоҳ вайҷа. Ин як тай дига чорни пиёсри дига аст ва ямои нишон метем шумо да. Ина дӯстон тамошо кунед ҳамасини мола тамошо кунед десен. Чанд қадара пишт. Бигар. Бардаро бениҳоят ғуноҷин дуюмзой. Оз то самхи бикашиш. Карпач. Ана бардаро. Ҳо я медушан шумо бинем бардаро. Иҷа як гоҳи дига аст ина дӯстон десен чорни пиёср бениҳоят гоҳи зура ҳозира маълумот метем дабора. Ҳо ирам наозодагай бардаро и серӯза шидагай. Ҳам кати ҳамин бардаро нишон додесем тона. Ина дӯстон ин наозодагай чоча намедонанд дидесен. Ина бардаро танош таре. Нашод аҳли вообще. Ина бардаро дидесен. Солак. Ҳамин наозодагӣ худш маълум ай фалайда ина нигоҳ зарда. Инай дутиги упара. Дигари чучуш. Ана бардаро. Ина ҳич ки қабидаги нест ай дӯстон ина дидесен. Нашод аҳли ма гарантӣ метун бардаро. Ана. Бардаро ина харидор омадагай ҳози насиб масъалаам гоҳро мебинан. Ҳози ина ира мая сиёнка кунем. Ака дидам бигирен ҳози мерам. Ина шиша десен. Фалла бардаро. Нав ина мия ҳози зоидагай гоҳ. Бардаро хай диден ина нав зоидагӣ ба хотири шумо ай бардаро набоша мо ҳамира я ҳафта ман каданем будем хушру қоидаи сиёнка не ки шумо ки талаб кардесен ягон гоҳи карпати хушру парто хай сухантона не нагуфтесен барои чи ки бисёр занг задесен гоҳ парто ина бардаро бо тақдирда бо қабдай шумо да гоҳ стойкаш ҳам зурай қаду қомат ҳам зурай дуюмзой гӯш сафед бардаро. Бардаро нархиша мо мондем 15000 сомон. Я чи муомила мекунем вайша 15 монда будем апаша. Дида будем гусоли ваям буқаб 4 та 5 буд ку вай монда будем вай фурӯхтакша ира нархш 15000 и хоҳаршай бардаро ягом чи муомила мекунем. То наваранда худо нигоҳбонатон. Ҳозир ина алара нишон метем шумо да. Ина ала дуюм гоҳ. ғуноҷини якумзой. Картинка гоҳ бардаро. Я дандоно шуй кӯй. Ина дӯстон дидасен дандонои гусолагӣ дора якумзой ғуноҷин басе. Ҳа бардаро ҳам мекашан шумо бинед. Дӯстон дидасен гусолакаш ғуноҷинай бардаро. Картинка гоҳ худаш чорни пиёсра дидасен ира би луфта гоҳ қадаби пиштаби. Ана. Биё сайрамон исак. Ана бардаро. Ина дӯстон улум кардеса шумо бибинед ғуноҷинчара. Нав зоидагай бардаро гусолакаш модда будай бардаро ина. Не сеюмуз шоимуз. Имуз сеюмуз шидо. Ина сар имрӯз бара ҳои сеюмрӯзагӣ нами бегашо серӯз меша дӯстон. Ина бардаро сария ина сеюмрӯзагишна сиёнка дорем шумо да. Бардаро мақсад мо ягом сина пиношоно ман кадаги несем дӯстон. Ҳамин чизи ҳаста видео кадесем шумо да бардаро дидесем мақсад ҷӯшидагӣ
ман кадаги вообще хеле инами ҳоз инами саҳара шумода сиёнка кадасем прамой ушам ам хед дӯстон уш навзоидага фила шуна уши дӯстон ин барои шароити мақсад оилаи кам оилаое ки каманку мисол шир кам дар кора меган на дӯстон شیری کم نسای چند تا شیر دوست ҳоз якин ҳоз инами саҳара бега سهر بگه نه وقتی 6 تا 7 سال سه و کاش کلی با میکنه کی سه روزه و یا هفته شیر شانی کلی نه ولی شیروشون یورو فعلای ولی کی دوستان دیگه چه اهلیش ببینم کلا تبمون یک دوستان دسن یا گوی خود چوری پس گوی اهل میبرویم اهلیشون یا دنیا بیو شیر شایشون تکی 5 minut شیری انا بردار دسته بردارو ایش هم دیدن جوشیدنجا یکی ناو دایمجا زایده بود هر دشه در یک جو ویدیو کردیم نرخی را ما دوستان 14000 موندیم یک چی معامله میکنیم دستفکه داره دوستان گوسولکش موده به نهایت گوی خوب دوستان نرخشون ارزان‌تر مونده مقصد معامله میکنیم کمترک بردارو نرخی بلند نمیمونیم دوستان این یک تاش اونو کارپات دته بردارو وشم گوی بقاته